Гурӯҳи эҷодӣ ва иштирокчиёни намоиши навбатии раҳнавард ҳанӯз субҳи барвақт дар километри 52 шоҳроҳи Душанбе Турсунзода дар назди пайкараи устод Мирзо Турсунзода ҷамъ омада буданд. Пас аз маслиҳату машварат, омода намудани таҷҳизоти наворбардорӣ ва сарҷамъ намудани иштирокчиён, ин навбат саёҳат ба деҳа ва мавзеи овозадори Қаратоғ дар пеш аст. Дӯстони азиз, салом арз мекунем ва манзури шумост намоиши навбатии раҳнавард. Тавре шумо аз намоиши қабли мо огаҳ доред, намоиши мо ба таври мусобиқа сурат мегирад ва айни замон мо дар даромадгоҳи мавзеи хушманзараи Қаратоғ қарор дорем ва маҳз намоиши мо дар ҳамин ҷо сурат хоҳад гирифт. Ва шумо хуб медонед, ки намоиши мо бо иҷрои шартҳо ва гузаштан аз монеаҳо сурат мегирад ва айни замон гурӯҳи мо омодаанд, ки монеаҳоро паси сар кунанд, баъзе шартҳои моро иҷро кунанд ва ҳатман ба нуқтаи охири нишон додашуда расанд. Ва барои ки гурӯҳҳои мо дуруст бехато ба ҷои додашуда расанд, ба онҳо Диловар ва Фарангиз кӯмак мекунанд. Марҳамат, Диловар ва Фарангиз. Ва дар дасти мо ҳамзамон ду хатсайр аст барои ширкат дар озмун, барои иҷрои шартҳо, барои гузаштан аз монеаҳо. Ва ман хатсайрҳоро ба ҳар ду гурӯҳ тақсим мекунам. Марҳамат, хатсайри шумо ва ин хатсайри гурӯҳи шумо. Доир ба иштирокчиёни барнома бошад, шумо дар рафти он огаҳӣ пайдо мекунед ва айни замон гурӯҳҳо марҳамат хатсайрро гирифтед ва марҳамат аз пайи иҷрои шартҳо рафтем. Дараи Қаратоғ дар ҳудуди шаҳри Турсунзода дар масофаи 52 километр дар самти ғарбии шаҳри Душанбе ҷой гирифтааст. Аслан Қаратоғ ҳамчун мавзеи зебои таърихӣ ва макони ҳунармандони маъруф эътироф шудааст. Дар ин макон ба ғараз ёдгориҳои таърихӣ, мавзеъҳои истироҳатӣ, инчунин хона-музей ва пайкараи шоири халқии Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода ҷой гирифтааст. Олами наботот ва ҳайвоноти хеле бой дорад. Айни ҳол гурӯҳи мо харитаро омӯхта бо роҳ шинос шуда истоданд ва фикр мекунам, ки дар роҳ низ ба ягон хатогӣ роҳ намедиҳанд. Агар ба хатогӣ роҳ диҳанд, мо албатта ба онҳо кӯмак мерасонем. Баъди тақсимот ва омӯхтани харита, аъзоёни даста ба нақлиёт савор шуда, ба нуқтаи аввали саёҳат равона шуданд. Ин маркази деҳаи Қаратоғ аст ва мо низ омода ҳастем, ки шартҳоро иҷро намоем. Аъзои даста бо якдигар шинос шуда, бо маслиҳат номи дастаро полвонча гузоштанд. Алиҷон Давлатов раиси Федератсияи ҷиу-ҷитсуи Тоҷикистон буда, дорои медалю ҷоизаҳои зиёде мебошад. Дар баробари ин донандаи чандин забони хориҷӣ аст. Дар Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон кору фаъолият менамояд. То имрӯз шогирдони зиёдеро тарбия намудааст. Шахси оромтабиат мебошад. Муҳаммадмусои Идрис соли 1993 ба дунё омадааст. Аз соли 2010 ин ҷониб дар шабакаи ҷаҳоннамо ба ҳайси натоқ фаъолият менамояд. Шӯхтабиат мебошаду феълан донишҷӯст. Рашидова Зарина соли 1990 таваллуд шудааст. Соли 2013 Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро хатм кардааст. То имрӯз дар радиои Фарҳанг ба ҳайси муҳаррир фаъолият мекунад. Ҷамшеди Ниёзалӣ соли 1985 ба дунё омадааст. Соли 2008 Донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистонро хатм намуда, дар ансамбли Дарё фаъолияти кориашро оғоз намуд. Аз соли 2010 дар ҳайати ансамбли Ориё ҳунарнамоӣ мекунад. Бинандагони гиромӣ, то саршавии деҳаи Қаратоғ мо тавассути нақлиёт омадем. Акнун роҳи мо аз ин ҷо, яъне пиёда сар мешавад. Аввал мо бояд ба осорхона равем, яъне аз рӯи нақша чӣ тавре ки мебинем, самт тарафи осорхона нишон дода шудааст. Меравем. Адолат Нарзулоева соли 1989 ба дунё омадааст. Аз моҳи октябри соли 2011 дар идораи барномаҳои субҳи радиои Тоҷикистон фаъолият менамояд. Духтараке кушодачеҳра, суҳбаторо, маҳфилоро ва чусту чолок аст. Ба гуфти худаш, нӯги забонаш каме заҳри мор дорад. Далери Хайриддин соли 1987 ба дунё омадааст. Коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобуқулов ва Консерваторияи миллии Тоҷикистонро хатм намудааст. Аз соли 2006 дар ансамбли Дарё ба ҳайси овозхон фаъолият дорад. Саидмукаррам Шарипов соли 1986 ба дунё омадааст. Баъди хатми Донишкадаи давлатии санъати ба номи Мирзо Турсунзода дар телевизиони Ҷаҳоннамо корро шурӯъ намудааст. Айни замон натоқи барномаҳои иттилоотии ахбори шабакаи якум мебошад. Саидикром Назаров соли 1982 ба дунё омадааст. Ҳанӯз аз вақти мактабхонӣ дар клуби варзишӣ тамрин мекард. Айни замон мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба якҳарбаи шарқии Киёкушин, дорандаи камарбанди сиёҳ, ҷоизадори медалҳои тиллоии чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ аст. Бале, аз рӯи нақша гурӯҳи Далер аввал бояд хонамузеи устод Мирзо Турсунзодаро пайдо намоянд. Барои пайдо намудани хонамузей аз ҳар роҳу восита истифода мебурданд. Ин кӯчаи марказии деҳаи Қаратоғ ба ин макон бошад, маркази худи деҳа аст ва бояд гуфт, ки чун субҳ аст, инҷо ҳанӯз кам одам аст. Камкам борон низ меборад, вале новобаста аз он ки ҳаво чӣ гуна аст, албатта иштирокчиёни мо бояд шартҳои худро иҷро кунанд, аз монеаҳо гузаранд ва ҳатман то нуқтаи даркорӣ расанд. Ба он бошад, ба он ҷойҳое мешавад, ки дар он ҷо монеаҳо гузошта шудаанд. Воқеан агар аз баландӣ ба ин деҳа назар афканед, хеле деҳи калон аст. Дарочаи Қаратоғ, ки дар ин фасли сол аслан сероб аст, деҳаро ба ду қисмат ҷудо мекунад. Чун дар қадами аввал бояд гурӯҳҳои мо дар дохили кӯчаҳои деҳ шартҳоро иҷро кунанд, шумо боз бештар доир ба ҳунармандони ин макон ошноӣ пайдо мекунед. Мебинем, ки дастаҳо чӣ ҳол доранд. Пеш аз оғози сайёҳат ба ҳарду даста вазифаҳои махсус супорида шуд ва аввалин супориш ба дастаи полвонча ин ёфтани макони зисти кулолгар буд. Аз ин лиҳоз аъзои дастаи полвонча аз пайи ҷустуҷӯ ва дарёфт намудани хонаи кулолгар шуданд. Айни ҳол иштирокчиёни даста аз сокинони маҳаллӣ роҳи дурустро пурсон шуда истоданд ва вақте ки роҳи дурустро пайдо мекунанд, мо сафарамонро идома медиҳем. Дар роҳ бо ҳазлу шӯхиҳо сафари мо идома дошт. Ассалом. Аз сабабе ки аъзоёни даста бо ин хат сайр якум бор мерафтанд, дар роҳ аз сокинони маҳаллӣ низ чандин маротиба роҳи дурустро пурсон шуданд. Раҳмат. Салом алейкум. Чармгарӣ? Ҳамин дар кӯпру мегузаред, поён меретон, ҳам поён ба хонаи Абдуҳаким мегӯед. Баракалло. Любой бача нишон метиҳад. Аз пули азим гузашта ба назди осорхонаи устод Мирзо Турсунзода наздик шудем. Аъзоёни даста хостанд ба осорхона дароянд, аммо аз сабабе ки вақт камтар буд, то нимароҳ рафта аз роҳ гаштанд. Хонаи кувогар буд. Як харита додаам осорхона. Абдуҳаким. Абдуҳаким. Ба ин та мефуроӣ. Рамои ман ҳамин раҳ ки мери то охираша ҳамҷо бояд он тиша мепурсӣ. Ҳамин раҳ мебарад. Ба кадом тараф равем, бародар? Шумо метавонем ба ҳамин раҳ рост равем ва ба тарафи чап мегардем. Яъне бубинед, аз рӯи харита мо масалан ана ҳамин тавр меравем, ҳамин хел не? Дарёро бо мегузарем, ба боло раҳ мешавад. Баъд ҳамин раҳ меравем. Ҳамин дарё? Боло кати раҳи боло меравем. Кӯпрук ҳастанд? Аз паси роҳи нишондодаи ин сокини деҳа раҳсипор шудем. Духтар аз Қаратоқай, ай гузари Чорбоғай, гӯшпора куш гум шудае, молаки мардум шуда. Гӯшпора куш гум шудае, молаки мардум шуда. Барои боварӣ аз дигарон низ роҳи осорхонаро пурсон мешуданд. Осорхона куҷода? Саломат. Тарафи боло акан. Раҳмат. Бачаҳо пай бурданд, ки барои ёфтани хонаи дузанда боз ба ин маҳалла дубора баргаштанашон лозим мешавад. Аз ин хотир тасмим гирифтанд аввал хонаи дузандаро ёбанд, баъдан ба осорхона раванд. Дар роҳ ягон нафар набуд. Аз ин хотир ба хонаи даромада суроғаи дузандаро пурсон шуданд. Дар асл мо намедонистем ин хона хонаи кист. Даромадан мумкин? Шумо нақс. Саломатитон обод бошед. Ҳамҷа хона як дузанда будааст. Дузанда? Бале. Ки ва дузанда? Дузанда бисёр. Хонаи акаи Тоҷиддин. Намедонед? Шояд осорхона боло бошад. Намедонам. Пеш аз осорхона бояд хонаи дузандаро ёбем. Яъне намедонам. Инҷа хонаи муаллими Мирзо Турсунзода вақташ шудаги. Аввалин устоди Мирзо санг ба навистагӣ. Унҷо навистагӣ буд. Ба ҷои оне ки мо хонаи дузандаро ёбем, инҷо бо хонаи аввалин устоди устод Мирзо Турсунзода яъне даромадем. Ногаҳон ин ҳолат рух дод. Ба ҳар ҳол ин нафар хонаи он дузандаро намедонистанд. Мо бошем аз дунболи яъне ҷустуҷӯи хонаи он дузанда меравем. Ташаккури зиёд ба шумо, обод бошед. Ҳамин тавр ҷустуҷӯро идома додем. Агар каме аз деҳ боло шавед, шумо аввал ба кӯҳи Фарҳод мерасед. Ҳар нафаре ба Қаратоқ меҳмон шавад, ӯро ҳатман ба ин макон барои тамошо меоранд. Биёед мо ҳам ба он тараф шитобем, зеро инҷо шарте низ барои гурӯҳҳо мавҷуд аст. Ин маконро миёни мардум кӯҳи Фарҳод мегӯянд. Албатта қаҳрамони Фарҳодро дар афсонаҳои халқӣ шумо хуб медонед. Омадани мо ба ин ҷо як сабаби дигар дорад, зеро як шарти мо барои иштирокчиён дар ҳамин ҷо сурат мегирад. Яъне мо дар ин ҷо барои иштирокчиён ду савол пинҳон мекунем. Онҳо бояд ки аз дохили ҳамин кӯҳи шикоф ан ҳамин ду саволро ёбанд ва ба онҳо ҷавоб гӯянд. Агар онҳо ҷавоби дуруст гуфтанд, пас соҳиби холҳо мешаванд. Ёдовар бояд шуд, ки сокинони деҳа хеле меҳмондӯст буданд. Ассалому алайкум. Пас аз тай намудани масофаи муайян, мо ҷои зисти устои кулолгарро дарёфт намуда, вориди манзилаш гаштем. Шумо ҳамин кулолгарро шумо як дарои ман. Айни ҳол мо дар боғи устои кулолгар қарор дорем. Бале, иштирокчиёни дастаи полвонча аз ӯҳдаи шарти якум баромаданд ва хонаи устоди кулолгарро пайдо намуданд. Аз рӯи нақша устои кулолгар бояд ба аъзоёни даста вазифа месупорид. Тамоми иштирокчиёни дастаи полвонча бо диққат кори устодро нигоҳ мекарданду дастурҳояшро гӯш мекарданд, зеро баъди фаҳмондиҳӣ иштирокчиёни ин гурӯҳ супориши кулолгарро бо сарбаландӣ бояд иҷро кунанд ва соҳиби холҳо гарданд. Баъди аз хона баромадан аз пешамон як нафар баромад. Фурсатро аз даст надода зуд хонаи дузандаро пурсон шудем. Акай Тоҷиддини дузанда мо ба даргоҳ хонашон меравем. Шумо медонед? Бинандагони гиромӣ, ба фикрам мо ёфтем хонаи он касро. Дунболи ин нафар меравем. Шумо ҳамсояи он нафар ё ки дар як кӯча зиндагӣ мекунед? Ба ин тараф? Медонед, мо аз ҳамон ҷо то боло рафтем, боз поён меравем ба фикрам. Бинандагони гиромӣ, гарчанде ҳаво боронӣ ҳам бошад, мо дунболи яъне хонаи дузанда ҳастем. Ба фикрам мо ёфтем. Яъне дар аввал якчанд нафарро пурсидем, намедонистанд, вале ин нафар ҳамсояашон буда ҳастанд. Мо айни замон ба хонаи он кас рафта истодаем. Меравем. Бо як боварӣ дунболи ин нафар рафтан мегирифтем. Шумо масалан чанд сол аст ки сокини ҳамин деҳа ҳастед? Аз бачагӣ ҳамин таваллуд шудагӣ. Аз бачагӣ ҳамин ҷо таваллуд шудагӣ, яъне ҳамаро мешиносед дар ин деҳа. Шумо чӣ ҳунар доред? Шумо чӣ ҳунар доред? Ман муаллими варзиш, бозиҳои варзишӣ. Дар ҳақиқат аз роҳгардиашон маълум буд, ки варзишгар ҳастанд. Гоҳ-гоҳ аз ин кас ақиб ҳам мемондем. Ҳангоми роҳравӣ аз солҳои бачагӣ ва донишҷӯяшон қисса мекарданд. Институти педагогӣ ба номи Шевченко буд, ҳамин якта факултет буд. Бисёр вақт сафарҳо мерафтам, мусобиқаҳои бераҷумҳур совет душвор буд, фазил набуд. 15 ресм буд, ҳамааш иштирок мекардам. Бо роҳбаладии Абдуллоев Абдуалӣ мо хонаи дузандаро ёфтем. Шумо чанд бор рафтед, об дидед, надид, наёфта рафтам, ҳамин хона. Ҳамин хона? Шумо як савол дам ҳама ҷавоб медиҳед. Як узви ҷавонтари ин хонадон баромад ва шояд аз бисёрии мо ё аз камераҳои мо дар ҳарос афтода гуфт, ки дар хона ягон нафар нест. Чун муаллим хуб медонист, бо исрор талаб кард, ки ягон нафари калонтарро даъват кунад. Ассалому алайкум. Хонаи акай Тоҷиддини дузанда ҳамҷа? Хуш омадетон, гетон, марҳамат. Саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, онҳо хонаи акай Тоҷиддини дузандаро ёфтанд ва мебинем, ки дар ин ҷо онҳо чӣ кор мекунанд ва яъне аъзоёни оила ба онҳо чӣ гуна шартро мегузоранд. Мебинем. Салом алейкум, холаҷон. Мо аз телевизиони Баҳористон, яъне барномаи раҳнавард аст. Шумо бояд ба ин гурӯҳ як шарт гузоред. Яъне агар инҳо аз ҳамин иҷрои шарт баромаданд, худи шумо ба онҳо баҳо мегузоред. Яъне дар охир мо ҳамин баҳоро муқоиса мекунем ва ғолибро муайян месозем. Яъне шумо омодаед, ки ба инҳо шарт гузоред? Ба шумо медароем? Хоб, баъди шумо. Ҳангоми ба хона даромадан ҳама аъзоёни оиларо саргарми кор дидем, яъне ҳама ба сӯзанӣ машғул буданд. Мебинем, ки аллакай ҳама чиз омода аст. Раҳмат, раҳмат. Истодагиш рост истад. Дерми? И парранда шудам. Аввал ҳаминам. Шогирдона кӯшиш мекунад. Ҳамин шогирд ба кӯшиш карда, устод чӣ хел кард, бо шогирд фаҳмидан дар кор. Ай ҳамин давра баъд чӣ хел ҳам дуюм шуд? Ай ин тарафаш кунед. Ана инҷа. Дига намудиша ҳозир тайёр кардем. Зимистона ба инҷо пайдо мешавад. Тарафҳои Қаратоғ. Манам пеш ҳамун устоҳои калон ба вақте ки рафта ина ёд гирифтам, мисол падарам ҳам усто буду, не ки падари моҳо ҳамин дино ёш гузаштанд, синни 48 солагӣ он кас аз дунё гузаштанд. Ҳамон Душанбе якта ошнои отим буданд, он кас мисол одами ва чи буданд, европоӣ буданд, рус буданд, номашон Николай Иршов буд. Он одам китобҳошон ҳасту баъд музейшон пештара мана рӯй барои ки ҳозир вай номи инҷа гузашт, ки Птовский ҳозир шуд, инҷа музейшон интервю раҳба. Ана ҳам музей ҳамун одам гӯё ҳамун одам омада мана пеши ҳар як устоба бурда монда, усто мана ҳамин бача ки мисол ҷӯрем ҳамин касби оташ ёд гирад. Баъд ман ҳамин намеди чумчуқо гӯё тайёр карда, баъд пештарои мана идгоҳ мешуд ку қишлоқҳо ба мисол вақти Рамазон ба идгоҳ мешуд, ман ҳамина мисол 50-60 та кара бурда бо ҳамин идгоҳ ба бачакҳои мана хеле майда меомаданд, ҳаво ба ман мефурӯхтам. Гӯё бо завқи ҳаваси кулолӣ шуд, ки ман кулоле бояд ёд гирам. Ман кулоле еша еша. Триназар гуфтани навди парранда аст, ду та сар дорад меяд. Пеш кулола ба рафта гӯё то синни ҳамин 15 солагӣ ман ин устоба шогирд сода ва устоба шогирд сода гӯё ба ман кулолик ёд гирифтам. Аз лои оддӣ мешавад? Лои ин кӯҳаш дар он тарафи кӯҳи Фарҳод мегӯем. Аз хоки он. Мо ҳамҷа бояд сафар кунем. Ай хоки як намудша ҳамҷа мегирем, ҳозир ҷояш ба хона шудагӣ, як намудша мана ин кӯҳи худамон мегирем. Якташ кабуди, якташ хоки сафед. Баъд яша гӯё омехта карда ҳамин лои ба Қоқ мешавад, баъд ранг мемолем. Баъд ранг мекунем бо ина кор. Чанд муддат вақта мегирад устод Амин? Инҷа бибин. Усто ҳаракат кунад, 5 минут вақтам намегирад. Усто агар сар бошад. Устод, аз рӯи шарти барнома бояд ба иштирокчиҳо хол гузошта шавад. Ба фикри шумо ин паррандаҳои сохтаи дастаи полвонча ба баҳои чанд сазоворанд? Чӣ гӯем? 4 амоне меарзаду 5 амоне меарзад. Ин кас шогирд шавқи ҳавас кард ба устод нигоҳ карда кор карда мешавад. Устод, баҳои худро гузоред. 5 устода гирифтем. Шогирди дуюм ҳам якта 5 монем. Як 5 дига барои шогирд додем. Сафа нашаванд. Баҳоҳои устодро гирифта мо сафарро идома медиҳем. Марҳамат. Иштирокчиёни даста баъди аз хонаи устои кулолгар баромадан самти ҳаракати худро аз рӯи харита идома доданд. Парвардигор ҳамон вақт саат салом куҷое ки набошад, галитон. Ба вақти гӯшт. Мувофиқи нақшаи саёҳат, дастаи полвонча бояд хонаи устод Турсун, яъне падари устод Мирзо Турсунзодаро ёфта, аз он дидан намоянд. Холаҷон, мо медонем, ки дар деҳаи Қаратоғ, яъне ҳунарҳои гуногун хеле зиёданд, яъне сӯзанӣ, кулолгарӣ. Аз ин рӯ мо, яъне шуморо, яъне оилаи шуморо интихоб кардем. Мана акун 43 сол мешавад, ки ман ба ҳамин ҳунар машғул ҳастам. Мана шогирдои бисёр дорам, мана духтарҳо, келино, худо ба шукр, ана ҳамин ҳунарро мо мақсад ки бурда истодем. Дар муддати чанд вақт шумо ҳаминро омода мекунед? Мо дар як моҳ якта гӯё тайёр мекунем. Акнун чӣ гуна шартро ба онҳо мегузоред? Ҳамонҳо бояд аз иҷрои ҳамон шарти гуфтаи шумо, яъне ба хубӣ бароянд. Яке аз аъзоёни гурӯҳ мана ҳамин вай нақше ки ман дӯхтам, бояд вайҳо омада ҳамина ба мисли мана ҳамин пур кунанд. Ҳамин гула бояд ки тайёр кунанд. Яъне бачаҳо, шарт ба шумо фаҳмо? Бале. Шумо метавонед бо аъзоёни гурӯҳ ҳамсӯҳбат шавед, як нафарро интихоб кунед ва аз иҷрои ин шарт ба хубӣ бароед. Гурӯҳи мо ба хулосае омаданд, ки дар байни мо як нафар духтар ҳузур дорад, аъзои гурӯҳи мо ҳастанд, метавонанд аз уҳдаи ин кор бароянд. Хуб, ман кӯшиш мекунам шарте ки ҳамин хола гузоштам то андозаи ҳам бошад, аз уҳдааш бароям. Маълум буд, ки бори аввал ба ин кор даст зада истоданд. Офарин, офарин. Духтар аз Қаратоғай, ай гузари чорбоғай, духтар аз Қаратоғай. Гарчанде суруд ҳам мехонданд, вале фикру хаёлашон ҳоло ҳам дар роҳ буд. Зуд-зуд ба нақша нигоҳ мекарданд. Мардум шудай, гӯшпоракаш гум шудай, молаки мардум шудай. Баъди куҷо мерафта бошем? Ба фикрам аз рӯи нақша, шояд ба осорхона. Баъд аз осорхона боз нақшаҳоро дида, аз рӯи нақша кор кардан мегирем. Ман ҳам мехоҳам як санҷида бинам. Ана инаш гапи дигар. Аз кори шумо мо завқ бурда, гуфтем дар як лаҳза мо иҷод мегирем. Дар 2-3 бор агар шумо машқ кунед, кунед агар, баъд озод шумоям ҳамин корро иҷро карда метавонед. Чӣ гунае ки шумо қабидем, ҳамин хел қабидем намешавад. Шумо ҳамин қадар кор кардед, ки апа ҳамин хел кардем, ман хигиртам, ай ҳамада кори осон. Шумо метавонед барои иҷрои коре кардаашон ба инҳо баҳо гузоред. Ба ин писарча ки духтарча ман баҳои 5 мегузорам, ки инҳо дар як маротиба диданошон аз уҳдаи ин кор баромаданд. Гарчанде ки инҳо камтар саросема шудаанд, 2-3 бор агар такрор кунанд, нағз ба хубӣ аз уҳдаи ин кор мебароянд. Ба гурӯҳи Далер баҳои аъло гузошта шуд. Ҳамин тавр баъди иҷрои шарт роҳи осорхонаро пеш гирифтанд. Дар дохили ҳамин кӯҳ тарқишу ягон шукуфҳоро мекобем, то саволҳоро барои иштирокчиён пинҳон кунем ва хуб мебинем, ки ба кӣ, ба кадом гурӯҳ аниқтараш кадом савол меафтад. Хуб, ба фикрам мана инҷо як тарқиш аст. Мо як саволро дар инҷо пинҳон мекунем, шояд дар зери санг. Боз ягон ҷои дигар мекунем. Ва думи саволро ана дар инҷо. Ҳамин тавр мо саволҳоро пинҳон кардем. Ба ҳамаи ин боду ҳаво нигоҳ накарда, мо дар пайи ҷустуҷӯи муаммоҳои нав ҳастем ва айни замон мо дар назди хонаи устод Турсун қарор дорем ва ба он ҷо ворид мешавем. Зиёрат намудани хонаи адиби сулҳпарвар барои иштирокчиёни ин даста хеле ҳаяҷоновару ҷолиб буд. Аъзоёни даста хеле хурсанд буданд, ки манзили ин фарзанди бароманди тоҷикро аз наздик дидан мекунанд. Вақте ки аъзоёни даста ба хонаи шоири бузурги тоҷик устод Мирзо Турсунзода ворид шуданд, хешовандони наздикашон надиданд, аммо хешовандони дури устод моро бо як хурсандӣ пешвоз гирифта, бо ҷойи зисти устод шинос намуданд. Гурӯҳи пешгард тавассути ратсия зуд-зуд аз ҳоли мо пурсон мешуданд. Аз ин макон манзараи умумии деҳи Қаратоғ хуб намоён аст ва ҳоло иштирокчиёни мо дар дохили кӯчаҳои деҳ ба иҷрои шартҳо ва гузаштани монеаҳо машғуланд. Айни замон мо тавассути мухобара мехоҳем бо онҳо ба алоқа бароем. Диловар, маро мешунавед? Бале, бале, мешунавам шуморо, акамед. Айни замон шумо дар куҷо, дар кадом шартро иҷро кардед, дар чӣ гуна рафта шудааст иҷрои шарти барномаҳо? Яъне мо шарти аввал барои мо, яъне ёфтани хонаи дузанда буд, мо ёфтем, бачаҳо шартҳоро иҷро карданд, барои аъло гирифтан. Акнун ба сӯи осорхона рафта истодаем. Бисёр хуб, ва мо албатта шуморо дар нуқтаи охирини ҳамин сатсайри музей интизор мешавем ва ба шумо барои кор орзумандем. Ташаккури зиёд ба шумо. Барои кор. Мо шунида будем, ки устод Мирзо Турсунзода дар деҳаи Қаратоғ ба дунё омадааст. Мо ба чашм надида будем. Ҳоли ҳозир бошад, ки мо ҳамин намоиш сабаб шуд, мо дар хонаи ҷои истиқомате, ки Мирзо Турсунзода ба дунё омад, мо инҷо сайру гашт карда истодем. Боғҳое, ки Мирзо Турсунзода бо дасти худ дар ин ҷо шунондааст, мо ба чашми сар дидем ва ҷое, ки Мирзо Турсунзода чашм ба олам кушодааст, мо дар ин ҷо сайру гашт карда истем ва хонаҳои онро ба чашми аз пешӣ тамошо карда истодем. Баробари ба хонаи устод Мирзо Турсунзода ворид шудан моро ҳиссиёте фаро гирифтааст, ки устод ҳамон шеърҳои зебо ва достонҳои худро маҳз дар ана ҳамин манзилу макон ба иншо расондааст ва бисёр писанди мо аст, бахусус шеъри ҷони ширин ин қадар ҷангам накун, ин қадар беҳуда дилтангам макун, гашта гашта аз сафар боз омадам, боз дар наздат ба парвоз омадам. Ва ёдовар мешавем, ки ин макон хеле макони зебову фараҳбахш аст ва боиси илҳоми шеър гуфтану шеър навиштан ҳам шудааст. Ва мо хеле шод ҳастем, ки аз зодгоҳи, аз зодбуми яке аз бузургони халқи тоҷик, қаҳрамони миллати тоҷик Мирзо Турсунзода имрӯз бо воситаи ана ҳамин барнома дидан намудем. Пайвандони устод бо як меҳру самимияти бемисл моро гусел карданд ва мо боз сафарамонро идома додем. Лекин бояд гуфт, ки дар як гӯшаи хонаи устод саволе буд, аммо аъзоёни даста ёфтани ин саволро фаромӯш карданд ва тибқи хатсайр ба мавқеи дигар раҳсипор шуданд. Мувофиқи самти ишорашуда, иштирокчиён бояд ба назди кӯҳи Фарҳод равона мешуданд. Барои савор шудани дучарха ҳатто аз соҳибонаш напурсиданд, ки иҷозат медиҳанд ё на. Дар ниҳоят ба маркази деҳа ҳам расидем. Тавассути кӯпрук аз дарё гузашта бояд осорхонаро ёбем. Мо танҳо маконҳоро меҷустем, аммо дигар кормандони мо, яъне наворбардорон, заҳмати хеле зиёд мекашиданд. Дар нисфи роҳ бо гурӯҳи дуюм низ рӯбарӯ шудем. Гуфтагӣ бар ин, бо навбат ҳар як нафар ба ин дучарха савор мешуданд. Бояд як чизро хотиррасон намоем, ки дар ҳар макон гурӯҳҳои мазкурро шартҳои гуногун дар пеш аст. Аз ҷумла дар гирду атрофи ин осорхона низ як шарте пинҳон карда шудааст. Бинандагони гиромӣ, гурӯҳи пешрав пеш аз мо дар дохили ин осорхона як номаеро пинҳон намуданд. Яъне мо бояд, яъне аниқтараш ин гурӯҳ бояд он номаро ёфта шарти дар он бударо ба хубӣ иҷро кунанд. Агар ҳамон шартро иҷро карданд, мо ба онҳо баҳо мегузорем. Агар ин номаро наёфтанд, пас ба онҳо баҳои паст монда мешавад. Мебинем ки меёбанд ё на. Гурӯҳи Далер ин номаро зуд пайдо намуданд. Хуб, дар нома чӣ навишта шудааст? Шеъри нонрезаро, ки бо оҳанг суруда шудааст, замзама кунед. Замзама кунед. Бале. Аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, нони гарми меҳнатиро дида мемолам ба чашм. Дар он ҷо низ моро супорише интизор буд. Аз умрам боз як соли дигар бигзашт, тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ина охир аз пеши назар бигзашт. Чун суруди аввалро ба пуррагӣ намедонистанд, ба сароидани дигар суруд низ оғоз намуданд. Ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт, дар сафар бигзашт. Ана барои ҳамин 5 монӣ баса. То қадри имкон гурӯҳи Далер аз иҷрои ин шарт баромад ҳам гӯем хато намекунем. Шумо ба хуб қаноатманд ҳастед? Бале. Бо баҳои хуб. Хуб, Диловар, ман фикр мекунам, ки муҳим ғолиб омадан нест, муҳим иштирок аст. Ва фикр мекунам, ки се бачае, ки дар гурӯҳи мо ҳастанд, ба фикри ман розӣ мешаванд. Акнун мо осорхона рафтем, хонаи дузанда рафтем. Биёед инҷо ишора мекунем. Инҷоро ҳам ёфтем. Яъне аз инҷо ба кӯҳи Фарҳод меравем. Ногуфта намонад, бародарони азиз, яъне аз он сабабе ки мо ба инҷо омадем, ҳоло ба дохил надаромадаем. То инҷо омадем, як назар аз осорхонаи Мирзо Турсунзода медароем ва аз инҷо низ дидан мекунем. Шумо розӣ ҳастед? Розӣ. Медароем. Гурӯҳи Далер аз фурсати муносиб истифода бурда, хонамузеи устод Мирзо Турсунзодаро бо завқи том тамошо намуда, як ҷаҳон таассурот бардоштанд ва мувофиқи харитаи дар даст дошта роҳи кӯҳи Фарҳодро пеш гирифтанд. ки мо ба кӯҳи Фарҳод расидем, ба қуллаи кӯҳ баромадан бароямон дар ҳақиқат ҳам душворӣ кард. Бо кӯшишҳои зиёд мо ба болои ин кӯҳ чун Фарҳоди кӯҳкам баромадем ва аз наздамон ғоре баромад. Маҳз дар дохили ғор иштирокчиёнро лозим буд, ки муамморо пайдо созанд. Чусту чолокии иштирокчиён боиси он гашт, ки онҳо муамморо пайдо намуданд. Бачаҳо кӯшиш менамуданд ҷойгиршавии маконҳоро на аз ҷавонон, балки аз пиронсолони деҳа пурсон шаванд, зеро онҳо ин ҷойҳоро хубтар медонанд. Акнун мо аз дохили ғори Фарҳод баромадем. Гарчанде ки душвор буд, аммо иштирокчиёни дастаи полвонча бемушкилӣ тамоми монеаҳоро паси сар намуданд. Аммо қайд кардан зарур аст, ки дар дохили ғор барои иштирокчиёни дастаи полвонча супорише гузошта шудааст ва айни замон мо бо иштирокчиён мебинем, ки оё онҳо ба ин саволи худ ҷавоб ёфта метавонанд ё на. Хуб, мебинем. Кадом варзишгар аспро бо як даст мебардорад? Айни замон иштирокчиён кӯшиш мекунанд, ки ҷавоби ин супоришро пайдо созанд. Савол саволи осон аст ва фикр мекунам, ҳама иштирокчиёни дастаи полвонча ба ин савол ҷавобро медонанд ва ҷавоби дуруст ин шоҳмотбоз мебошад. Пас мо ҷавоби дурустро ёфтем ва роҳро идома медиҳем. Ҳангоми аз назар гузаронидани харита мо муайян кардем, ки бештари роҳамон паси сар шуда ба марра наздик шуда истодаем. Аз ин табъи ҳамаи иштирокчиён болида шуда, бо як илҳоми нек сафарро идома додем. Баъди фаромадан аз кӯҳ ду роҳ барои ба марра расидан мавҷуд буд. Дар ин ҷо мо аз пул гузаштанро интихоб намуда, роҳи худро идома додем. Барои кӯтоҳтар шудани роҳ лозим буд, ки бо ҳавлии яке аз сокинони деҳа гузарем. Дар ин маврид низ меҳмондӯстии сокинони деҳа аён шуд, зеро моро на танҳо аз ҳавлӣ гузаштан гузоштанд, инчунин роҳи дурустро низ нишон доданд. Боду ҳавои тоза ва манзараҳои зебо сафари моро боз ҳам ҷолибтар гардонд. Тамошобинони азиз, рақибони мо маҳз дар ана ҳамон макон қарор доранд. Гарчанде ки моро як дарёча ҷудо мекунад, аммо барои тай намудани масофа якчанд километр ва вақти зиёде лозим аст. Мо бошад кӯшиш менамоем, ки роҳи мондаро бемушкилӣ паси сар намуда, аввалин шуда ба ҷои лозима расем. Акнун лозим омад, ки мо дарёи Қаратоғро гузашта ба соҳили дигар равем ва андаке боло бароем. Айни замон боз борон сар кард, вале новобаста аз ин мо бояд ки то охири хатсайр расем, аниқтараш гурӯҳҳои мо, ва ин маконро гаҳворасанг мегӯянд дар урфият. Ва мо дар ин ҷо низ барои иштирокчиёне ки меоянд мо як савол пинҳон мекунем ва агар онҳо ба саволи мо ҷавоби дуруст ёбанд, пас боз соҳиби холҳои иловагӣ мегарданд. Хуб, маълум мешавад, ки ҳамин санги сурхро гаҳворасанг мегуфтанд ва мо чун борон аст, бояд ин саволи худро дар зери санге пинҳон кунем, ки он ҷо борон нарасад ва шояд дар худи ҳамин санги гаҳворасанг. Шояд гурӯҳҳо пай набаранд, ки ин ҷо саволе низ пинҳон шудааст. То нақби кандаи Фарҳод зинапоя сохтанд, ки баромаданаш он қадар мушкил ҳам нест. Бинандагони гиромӣ, инҷо мо пайроҳаи кӯҳи Фарҳодро ёфтем, яъне ҳамроҳи гурӯҳи Далер омода истодаед. Инҷо мебинам, ки як сурохие ҳаст. Бахем ба дохили сурохӣ медароем. Дохили нақб аввал васеътар буд, вале рафта рафта танг шудан мегирифт. Бинандагони гиромӣ, ин гузаштани роҳ худаш як муаммо аст. Боз бар замин мегӯянд, ки дар боло моро як муаммо интизор аст. Ба мо хабар доданд, ки дар дохили ҳамин, яъне нақб, нақби хурдакак, муаммо пинҳон аст ва инҷо бачаҳо муамморо ёфтанд. Ёфтанд бачаҳо муамморо? Мебинем. Биёд беҳтараш ягон ҷои мувофиқ, яъне ба он ҳамвор меравем, баъдан ҷавоби ин муамморо меёбем. Эҳтиёткорона баъди шумо. Бачаҳо мехонам, бо диққат гӯш кунед. Тақсимоти дараҷаҳо дар ҳароратсанҷе, ки тавассути он ҳарорати бадани инсон санҷида мешавад, аз кадом то кадом аст? Ба фикрам омодаед ба ин муаммо, яъне ҷавоб гардонед, ҳамин тавр не? Кӣ ҷавоб мегардонад? Мо ҷамъу ҷамъ бо аҳли гурӯҳ ба як хулоса омадем, ки нишондиҳандаи ченаке ки ҳарорати бадани инсонро месанҷад, аз 35 то 42 дараҷа аст. Шумо ба ҷавоби худ, яъне устуворед? Ва мо чандин бор ҳам мушоҳида кардаем, ки анамун аз 35 то 42 аст. Мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Дар охири нуқта, яъне дар марра, ҷавоби шуморо пешниҳод мекунем ба онҳо, баъдан баҳои шуморо мегузоранд. Шумо розӣ ҳастед? Хубтар мешуд, ки аз ин кӯҳи Фарҳод, бисёр як кӯҳи зебо аст, мефуромадем дар як ободӣ, наҳорӣ мекардем, сипас тибқи нақшаи корӣ сафари худро идома медодем. Аз Қаратоқ омадем, сина ба доғ омадем, сина ба доғ чӣ бошаде, ёр суроғ омаде. Сурудхонон аз кӯҳи Фарҳод низ фаромадем. Дил додам, дил дода, дил дода ба озода, озода ба ноз омад. Гаҳворасанг яке аз ҷойҳои таърихии деҳаи Қаратоғ ба шумор меравад. Аз рӯи нақша мо низ ҳангоми сайёҳат бояд аз он ҷо дидан менамудем. Ина ки кадом вақт шудагиаш, ҳамин мусфидои қадим нагӯ. Надонанд агар мо намедонем. Гапа тоғра шуда. Ин шаб пайдо шуд. Бибиҳо мегуфтанд ки як шаб мо хестем ки ҳаминҷа вақти намоз хестем ки ҳаминҷа алов шудагӣ. Ба ҳама алов ба бовем будагӣ, бовем ба омада гуфтагӣ ки баъди намоз чойхӯрӣ ба ки, чой нӯшӣ ба ки. Ҳама хел шуд, ман дидам. Баъд гуфтӣ ки ина нагӯ, ҳички ба нагӯ ина. Ин говарасанг ҳамун як шаб пайдо шудагӣ, ина моҳон таърихша медонем. Бибем ино нақл кардам, моҳон шунидагӣ ҳамина. Тамом, дига гап нест. Касе ки биёд ҳамин рӯзои чоршанбе омада зиёрат мекунад. Саломат бошед бобоҷон. Ҷироҳон ана роҳи сафед шумоҳон бахти хулотон касбу коротон баракат диҳад. Аллоҳу акбар. Ин макон нуқтараш ана ҳамин ҳавопаймо нуқтаи охирини хатсайри иштирокчиён намоиши имрӯза аст ва ман аслан ман намедонам ки ин макон нуқта гузошта шудааст ва мо дар ин ҳавопаймо ана ҳамин навиштаро пинҳон мекунем ва аз гурӯҳҳои мо кадом гурӯҳе ки аввалин шуда ҳамин навишташудро ёфт, пас ин гурӯҳ аввалин шуда гӯё ба марраи мо расидааст. Вале ҳанӯз ғолибият нест, зеро мо ғолибро дар натиҷаи холҳои гирифтаи онҳо муайян хоҳем кард. Ва фурсати он фаро расид ки мо навиштаҷотро дар дохили ҳавопаймо пинҳон кунем ва гурӯҳҳо омада онро ёбанд. Ягон нафар аз аъзоёни гурӯҳ роҳ сӯи танобро намедонист. Ишқу армонам биё, дарду дармонам биё, шудам хазон ман дар орзуят, заборонам биё. Аз ин хотир ҳар нафареро ки медиданд зудпурсон мешуданд. Ҳамин раҳ мо кӯҳи Фарҳода дидем, бисёр ҷоҳо бисёр говрасанг аст, налбег аст, шӯргӯг аст, ҳама ҷо. Дар роҳ ҳар кас қиссаҳои ҷолиби аз саргузарондаашро нақл мекард. Қадқади дарё сафари мо идома дошт. Вақте ки мо ба назди таноби обӣ расидем, боғи пур аз меваеро дидем. Бо таноби обӣ гузаштему боғбон моро бо себ зиёфат кард. Нафареро дидем ки ба сохтмон машғул буд. Роҳи танобро пурсидем. Медонистааст. Ҳамин таноб аз дохили ҳавлии ин нафар мегузаштааст. Аввал себҳоро чинданду баъд иҷозат пурсиданд. Гуфтагӣ бар ин, соҳиби хона ба мо кӯмак расонд. Ба мо фаҳмониданд, ки ин танобро худамон бояд ба ҳаракат дарорем. Ана ин тавр. Ба мо хабар омад, ки гурӯҳи дигар аллакай ба мара расидааст. Ин гурӯҳ ҳам худро ба сӯи ҳавопаймо гирифтанд, то ба нуқтаи охирини хатсайр расанд. Ҳарчанд ин ҷо як шарти дигар рафтан ба гаҳвора санг буд. Ин шартро гурӯҳи Далер иҷро накард. Дохили ин ҳавопаймо балангор аст ва мо албатта дар яке аз тарқишҳо, умуман ки дар ягон ҷой мо навиштаҷотро пинҳон мекунем ва шояд гурӯҳҳо онро ёбанд. Ду то ин коғазҳо холӣ ҳастанд ва танҳо яке навиштаҷотро дорад. Шояд якеашро дар дохили кабина ва сеюмашро дар ҳамин кабина пинҳон мекунем. Вақте ки тамоми монеаҳоро паси сар намуда ба марра расидем, хурсандии моро ҳадду канор набуд. Тамошобинони азиз, тамоми шартҳоро гузашта соати 11:30 ба макони лозима омада расидем. Танҳо як шарти дигар мондааст, ин ёфтани тайёра. Фикр мекунам, ки ин шартро низ мо бемушкилӣ паси сар менамоем. Хуб, мегузарем. Ва инак яке аз гурӯҳҳо нахустин шуда ба назар омад ва акнун мебинем, ки онҳо иҷрои шарти охирро чӣ гуна паси сар мекунанд ва ғолибият насиби кадом гурӯҳ мешавад. Супориши охирин ин пайдо намудани коғазе буд, ки иштирокчиёни даста ҳатто намедонистанд, ки он дар куҷо пинҳон шудааст ва ба кофтани он шурӯъ намуданд. Тайёра хеле азим буд ва ҷойҳои зиёди махфӣ барои пинҳонкунӣ дошт. Дар ин ҳолат кофтани коғаз бе ягон кӯмак дар ҳақиқат ҳам душвор буд. Диловар дар алоқа, гурӯҳи дуюм дар ҳамин ҷо. Шумо дар куҷоед? Мо ҳамаи монеаҳоро гузаштем, ба нуқтаи охирин аллакай қариб расидем, як 500 метри дигар мондааст. Шумо бояд ҳарчи зудтар шутобед, зеро гурӯҳи дуюм аллакай ин ҷо барои иҷрои шарти охирин ҳозиранд ва онро шояд ки иҷро кунанд. Мо мерасем, як 5 дақиқа пас мо ҳамонҷо мешем. Бо чусту чолокӣ яке аз аъзоёни даста ба болои тайёра баромада коғазро аз дохилаш пайдо намуд. Дар рӯи коғаз навишта шуда буд, ки сафари шумо ба анҷом расид. Дӯстони азиз, инҷо аллакай намоиши мо ба фарҷоми худ мерасад ва боқии дастаҳо пеш аз муҳлате ки мо дар назар доштем омада ба марраи охирин расиданд ва акнун ман хоҳиш мекардам, ки варақшҳоро аз Диловар ва Фарангиз гирем то бубинем, ки холҳои онҳо чӣ гуна аст. Хуб, гурӯҳи дуюм, яъне гурӯҳи Далер. Гурӯҳи Далер ба хонаи дузанда омаданд ва чуне маълум шуд, дузанда ба онҳо баҳои 5 мондааст дар иҷрои шартҳо. Шарти дуюм буд ёфтани хонамӯзии устод Турсунзода ва дар ин ҷо низ онҳо хонамӯзиро ёфтанд, вале тавре маълум шуд, дар иҷрои шарт андаке ноқисӣ будааст ва дар он ҷо баҳои 4 гирифтанд. Кӯҳи Фарҳодро ёфтанд, ба ин шартам баҳои 5. Гузаштан аз банд ё трос буд ва сипас омадан ба гаҳворасанг. Тавре маълум шуд, гурӯҳ аз банд гузаштанд, вале чун ба гаҳворасанг наомаданд, дар ин шарт ба онҳо баҳои 3 гузошта мешавад. Гурӯҳи Полвонча. Тавре бинандагон мушоҳида карданд, ин гурӯҳ тавонист ба хонаи кулолгар равад ва аз иҷрои шарти кулолгар баромаданд ва ба ин кори онҳо кулолгар баҳои 5 гузошт. Гурӯҳ тавонист хонаи падарии устод Турсунзодаро пайдо кунад, вале дар он ҷо иҷрои супориш буд, чун супоришро иҷро накарданд, ба ин шарт ба онҳо баҳои 3 гузошта мешавад. Кӯҳи Фарҳодро ёфтанд, муаммо Фарангиз. Кадом варзишгар аспро бо як даст мебардорад? Ки ҷавоб ёфт? Ки буд аст варзишгар? Бале. Инам дуруст аст. Гурӯҳ бояд ки ба воситаи трос мегузаштанд, вале гурӯҳ кӯпрукро интихоб карданд, ба гаҳворасанг омаданд. Дар гаҳворасанг инҷо саволе буд, вале саволро пайдо накарданд гурӯҳ. Ба ин шарт мо баҳои се мегузорем, зеро онҳо натавонистанд муамморо ёбанд. Ёфтани коғази дохили ҳавопаймо, чун ба ин мушарраф шуданд, коғаз навиштаҷоташ ҳарамат. Бори дигар хатсайри шумо ба анҷом расид. Хуб, иҷрои шартҳо дар гурӯҳи Далер 2 баҳои 5, 1 4 ва 1 3, дар маҷмӯъ 17. Гурӯҳи Полвонча 3 5 ва 2 3, 15 3 21. Ин баҳоҳо нисбӣ буд, зеро ин пеш аз ҳама хуш кардани вақти шумо буд ва дар робита ба ин маълумот пайдо кардан доир ба мавзеи Қаратоқ, доир ба он ҷойҳои таърихе ки дар ин ҷо ҳаст ва доир ба расму оин, урфу одатҳое ки дар ин ҷо боқӣ мондааст ва пеш аз ҳама шинос шудан бо ҳамин нафароне ки ҳамроҳи мо буданд ва вақти шуморо бо мо хуш карданд. Ва аз ин рӯ телевизиони Баҳористон тасмим гирифтааст ки ба ҳар ду гурӯҳ ба воситаи сарпарастон тӯҳфа омода мекунад ва аввалан аз номи Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Саодат Ҳусайнӣ ба гурӯҳи Далер тӯҳфаро месупорад. Марҳамат. Ва сарпарасти дигари намоиши мо ҷамъияти масъулияш маҳдуди Рухон бошад, ба гурӯҳи Полвонча тӯҳфаҳои махсусро аз сангҳои ватанӣ, тӯҳфаҳои қиматбаҳоро тайёр кардааст ва мо тӯҳфаҳоро низ ба инҳо месупорем. Марҳамат. Бо сарҷамъ шудани гурӯҳҳо ва супордани тӯҳфаҳои намоиши навбатии Раҳнавард ба анҷом расид. Агар ҳамроҳ бо иштирокчиён аз ин сафар бардоште гирифтед, хеле шодем. Раҳнавард шуморо бо дигар мавзеъҳои тамошобоби кишвар шинос мекунад. Бо мо бошед.